Ва хубиш дар ҳамин қай, ки рост пеши ҳарам мебарад, рост пеши хонаи худо мебарад. Бастагии хурмо на десенам, хурмо ҳай, хурмо. Шаб зиндадорӣ мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Фақат дар гирди хонаи худо зикр кун, намозота бихон. Насиб монда набуда. Касоне ки омаданиянд, пешаки қайда бигирам. Ба ина, бародарои азиз, ина ҳаминҷа хариташа. Ина дар куҷое ки мондед, намондед, автобусо бепулай, бародаро. Ина автобуса медроӣ, мешини, бепул автобус мебарад. Ина, бародаро, медроем, бепул автобуса мешинем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина автобусои бепул мешинед. Тамом. Ва хубиш дар ҳамин қай, ки рост пеши ҳарам мебарад, рост пеши хонаи худо мебарад. Беҳтарин. Ма шумо тавсия метавам, дар куҷое ки боше, бепул мешинед, мерем то пеши хонаи худо. Ва, дӯстони азиз, хостум як маълумоти дигарро ба ҳамаи шумо бирасонам. Мо ҳамарӯза, ширкате ки моро оварда, Ҳаҷ Центр, моро фақат ай саҳар, баъд ай бомдод, баъд ай хӯроки саҳар, ба қавли рӯзо, баъд ай завтрак мо мехезем, баъд ҳами соати 7 моро ҷамъ мекунад, то пешина моро тамошо медаронад. Баъд ай пешин, пешин ки гузашт, баъд ай пешин дига аср, шом, хуфтан то бомдод шаб зиндадорӣ мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Фақат дар гирди хонаи худо зикр кун, намозота бихон, тавоф кун. Фақат дига дар гирди хонаи худоӣ, дига коро надорам. Бо пага соати 6, баъд ай хӯроки наҳор, бо мегира, автобуса бор мекунад, бо тамошо мебарад, бо пеш ай пешин меёра, мефурорад дар назди хонаи худое, ки дар назди хобгоҳ гостиницамон. Бо пешинта мехонӣ, бо асрта, бо шомта, бо хуфтанта, бо шаб зикр мекунӣ, шаб зиндадорӣ мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Ҳама рӯза кори мо ҳамия, ҳама рӯза кормон ҳамия. Ба фикрам, ки бисёр ширкатҳо ҳами хеланд. Ҳами баъд ай намози бомдод меои, хӯроки саҳарита мехӯрӣ, тамошо ҳатман мебаранд, тамошо мебаранд. Ма мақсад, ки тамошо мекунӣ то намози пешинам. Баъд ай пешин дига фақат зикр, ёду хаёло дар хонаи худо, дар зикри худо. Ина, дӯстони азиз, ин масҷиде, ки дар даруни хонаи худоа, ина ҳам масҷид. Масҷиде, ки дар даруни хонаи худоа. Ина, дӯстони азиз, дар рӯи раҳ хурмо. Ин инҷа хурмо, ина дуруста бастагии хурмо на десенам, хурмо ҳай, хурмо бастагии, айни хурмо ҳай. Ози ин инҷа ҳама хурмо буда, дар ҳами заводи Олимбофӣ. Ина, бародаро. Айни ҳол мо дар ҷое қарор дорем, ки заводи қолин, завод меган, фабрика меган. Мақсад, ҳам фабрикае, ки қолин мебофа, ҳамун қолинҳоеро мебофа, ки ҳар соле ба як бор гирди хонаи худора алиш мекунад, як бор гирди хонаи худора алиш мекунад. Ана инҷода ҳамон текстил дорем, ку ранги текстил. Ана ҳамин фабрикада медорем, чӣ хел мебофанд, чӣ кор мекунанд, як ҷое мебинем. Гирди хонаи худора чӣ кор мекунанд? Мақсад, ки алиш мекунанд, ана инҷода тайёр мешавад. Медорем. Ина, бародаро, дуруни ҳамин завод, ҳамон фабрика, ина дуруни ҳамин фабрика. Ина, бародаро, ина мошинча қати мегиранд, мебаранд. Ина ман шумо да нишон метам. Иҷа мутаассифона меои, регистрация мега. Ина иҷа да регистрация мекунӣ. Ина сайтошон ҳаст, ина сайтошон. Мақсад, мо ҳавои гармида омадем. Ростии гап, ина натонистем биромада. Шумо ҳам ки ранги мо сарсону саргардон нашед, аввал пешакӣ нале сайтшонам съёмка кардам. Сайтшонда мезанем, вақт мегирем, вақт соат қатъӣ мешидай. Ва баъд мо ниятомон буд, ки омада хумон ба дастомон ягон кӯк бидузем. Хеле ниятомон ҳам хел буд, ки мақсад, ки як хеша мепурса, мега, 7 сол пас алиш мешавад, як хеша мепурса, мега, ҳар соле алиш мекунанд. Иша мо, рости гап, аниқ надонистем. Ина мо махсус барои ҳамин ҷо омада будем. Ана бо ма шуморо гуфтам, ки ранги мо саргардон нашем, овора нашем. Ана сайтшонда будем, пешакӣ регистрация кунем ва худтона дар қайд бимонем, ба биёем. Бародарои азиз, ина мо омадем, рости гап, даромада натонистем. Ина, бародаро.